ассалому алайкум тамошобинони азиз, созе нағзин саломатиё хуба. Як нуқтаи савдора машмода имрӯз тавсия метиём духтаро ҳамаи чӣ доранд. Ҳамқа пастелни билёи фасон доранд. Марҳамат, нарх набоша мефаҳмонам. Каседа дар кораи биёен. Бозори Корвон, тарафи Пажарка, 7 дарвоза, ина 8 қатор мешава, 62 контейнер. Марҳамат, бо омаден пирсен ки 8 қатор кадома нишонтон метиҳанд. Хулоса пастелни билёшон ҳамаш бори гуанҷо, беҳад хушрӯ, курпа, чизе ки мебинен борои оригиналай аз 115 сомон сар мешава. Нархи пастелни билёи додама 115 сомонаш медонед, ана моее ки 180 майку 160 180 ҳамун дараҷаи 115 сомон акция шудагиай. Ина обтови мегирен, дона мегирен, бора бинен чӣ хибор бисёр доранд. ҳамаш дар ин нуқтаи савдо ҳастай, доставка доранд. Касоне ки имконияти омада надоранд, марҳамат муроҷиат кунед. Дар авакак шумода доставка мекунанд. Бор интихобш хеле ва хеле зиёдай. ҳатман омада бо аз наздик тамошо кунед. Ва духтарако фасони пастелни билёра бинен чӣ хушрӯчанд. Бори гуанҷо, пастелни билёи дуодама, расветкои беҳад хушрӯ гулои фасон доранд. Акция эълон кардагиан 115 сомон ҳамагӣ бовар мекунен. Ина марҳамат барои савдо мегирен, барои хитон мегирен, духтарако барои туҳфа мегирен. Беҳтарин вариант бо нархи дастрас дар ин нуқтаи савдо шуморо интизорай. Бинен чӣ хушрӯчанд. Бозори Корвон, тарафи Пажарка, 7 дарвоза, 8 қатор, 62 контейнер. Марҳамат, бо пирсон шавен 8 қатор кадомай гуфта нишонтон метиҳанд. Мана марҳамат, касоне ки имконияти омадан надоранд, нависен, доставкатон мекунанд. ҳамагӣ 115 сомон шуда, яъне мехе пастелои фасони қиматӣ. Успед кунен ки тамом нашавад духтарако. Ира бинен ишаишта хушрӯ. Супер акция рафтеста духтарако, успед кунен, нигоҳ кунен. Аланҳои фасони 4 навлочкадор фосфорни диден гирон мешава. Акция эълон кардагиам бовар мекунен 140 сомон. Шок нарх. Мана марҳамат, чанд намуду шастаи глоша бинен ишаишда хушрӯ. Нархошон кун, нархои беҳтарин. Марҳамат, ина каседа дар корай аланҳои фасон 140 сомонӣ. Бозори Корвон даян, тарафи Пажарка, 7 дарвоза, марҳамат биёен, 7 дарвоза, 8 қатор, 62 контейнер. Ин намудо бисёр ай глоша нигоҳ кунен да. Ҳар хела шастаиш мо нависем, бо расмоша мепартоянд бинен. Ира бинен чӣ глош хушрӯай. Мана ишаишта фасонай. Ина моделакора бинен да, ҳамаш моделои хушрӯ. Ина диден фосфорни алана. Мана торикида ино хеле равшанӣ мешаванд. Инам хел цвет метия. Хулоса нархаш аксиякати 140 сомон шудагиай. Мана успед кунем ки тамом нашавад духтаро. Хеле шанса ай даст натиен. Тамошобино, аз акция қафон намонед, нигоҳ кунен. Беҳад пастелни билёи фасони хушрӯ акция рафтестай. Инамино 230-240 сомона пастелни билёяй. Акцияда нархошон 170 сомон шудагиай. Додамаҳои оригинал, бори гуанҷо, сифатҳои беҳтарин. Мана марҳамат, ира бинен хуч хушрӯчаян. 170 сомоне духтаро, гарантия доранд сифаташда аҷоиб глош бо ҳам қа бисёр ай ки ира бинен ишаишда хушрӯ. Хеле нарх ягон ҷода нестай. Успед кунен ки тамом нашавад духтаро. Мана марҳамат, як борак биненда. Нархошон 170 сомон шид. Успед кунен духтарако, барости борошон хушрӯ, арзон, дастрас нархош. Ҳатман биёен инҷа бора бинен, бор чихи бисёрай. Бозори Корвон даян, тарафи Пажарка, 7 дарвоза, марҳамат биёен, инами 7 дарвоза, 8 қатор, 62 контейнер. Мана беҳтарин интихоб бо нархи дастрас дар ин нуқтаи савдо ҳастай. Биёен, тамошо кунен, интихоб кунен, харидорӣ кунен. тамошобинони азиз, болиштои фасони пиллаги оригиналора мепирсен. Марҳамат, як нуқтаи савдора шумо дама тавсия метим. Ира бинен хуч хушрӯчаян, бишифка дорае болишт. Аҷоиб фасон. Параш донаш яъне 220 сомонай. Беҳад арзон шудагиа. Ира донаша 150 кам намеёбен. Лекин ин нуқтаи савдода параша 220 сомон додистиян. Ана ин моделоша мина вишифкадор пилагиёи оригинал. Параш 220 сомонай. Ана баъдҳози бо дигар моделоям ҳаст, нишонтон метиҳам. Духтарако каседа дар корай интихоб кунен, дар ва как доставкатон мекунанд ё ки биёен. Бозори Корвон, тарафи Пажарка,
марҳамат ини модилоям будай. Тарафи пажарка 7 дарвоза 8 қатор 62 контейнер. Ё чанд смаян? Иам 220 сомона инем ё ҳамаш вишифкан духтарако нигоҳ кунен. Параш ира мекушен калони хушру меша пиллагиёи оригиналай. Ҳамёра мешаванд стиралкада шуста. Стиралкада ба ҳазур мешувен. Мана марҳамат 220 сомон. И бабочкаам 200. Ана и боша параш бо 200 сомон ин бабочка. Диден духтаро чихо хушру. Ҳам қа хушруай вайшон интихобшон ҳам қа зиёдай. Ина марҳамат арусакода мегирен, хитонда мегирен занҳои азиз. ҳатман инами нуқтаи савдо биёен 62 контейнер. Беҳад интихоб зиёдай, нархҳои беҳтаринанд. Акӣ ҷада мехом шумода як бори ба ҷоира нишон тим тамошобино эксклюзивай беҳад бори хушрувай ягон ҷода нестай. Инами нуқтаи савдода пайдо мекунен, бовар кунен ку ҳамаш ҳами комплект пиллагияй. Курпа дора катиш, наматрасник дора, дутаи дига падушкаи хушруб, дутаи дига болишти фасон дора. Нигоҳ кунен да пиллаи тоза аҷоибот. Якта мегирен я умр басай ҳамиам қа хушрӯй астай ки ҳам болиштош, ҳам курпаш, ҳам наматрасникаш. Хулоса бори эксклюзив 550 сомон. Ина биёен ҳама ҷора бинен, ҳами чиза намеёвен духтаро. Инам нуқтаи савдода барои шумо омадагай метавонен омада харидорӣ кунен. Бозори Корвон тарафи пажарка 7 дарвоза 8 қатор 62 контейнер. Ма рақамошонам мемонам. Марҳамат доставка дар кор боша интихоб кунен, дарав доставкатон мекунанд. Ин агар магазини қимат агар боша ҳами чиз мумкин ки 1000 сум бифурӯшанд. Лекин ина ҷои ҷоша ма шумо даёфтагим дар кортон боша дархост кунен, дарава как доставкатон мекунанд. Аҷоиб хушрӯвай роҳатай бовар кунен. Мана пиллаги тоза стиралкада ба ҳазур мешувен. Беҳтарин аёхӣ. Мана марҳамат тамошо кунен, интихоб кунен, дарав бурда шумода расонанд. Аксияи калони калон духтарако аксияи беҳтарин рафтаистай. Успед кунен ки тамом нашава. Нигоҳ кунен беҳад хушрӯвай. Курпа дора ё бархатниян беҳад фасонан. Простин дора, курпа дора, баъд навлучка дора. Беҳад ира бинен материалша ранги бархтай, ранги пекай духтаро материалш. Аҷоибот бо расветкоша намеген. Ино медонен 350-400 ам буд. Ҳозир бошад аксия эълон кардаган 260 сомон. И расветкара бинен чиха хушрӯчае. Ҳамаи цветош ҳастай. Наворда хушрӯ надида бошен, гирифтанӣ ки бошен духтарако конкретни. Марҳамат нависен шуна расмоша мепартоянд, ба ҳазур тамошо кунен, доставкатон мекунанд. Лекин агар омаданӣ бошен биёен бозори Корвон расветкоша бинен ҳамаш расветкои фасонай духтаро. Бозори Корвон тарафи пажарка 7 дарвоза 8 қатор 62 контейнер. Марҳамат биёен эҷада интихоби пастелни билё хеле ва хеле зиёдай. Нархошон беҳтаринай. ҳозир ҳамаш да акса рафтистай арзон кардаган. Успед кунен ки акса тамом нашава. тамошобинони азиз, боз ҳам як бори эксклюзива мехоҳам шумода тавсиятим ҳатман аз анами комплектҳо бигирен. камёфтай бовар мекунед, ҳама ҷода намеёбен анами комплекта. Лекин нуқтаи савдода аксия рафтаистай боре ки 600-700 сомонай 370 сомон кардаган. Эксклюзивиш медонен дар чиай? Ами комплект дута курпа дора, навлучка дора дута, додамаяй. Баъд простин дора да якта. Хулоса беҳад хушрӯай, ҳам материалошон да гап нест. Сифаташ беҳтаринай. Мана нигоҳ кунен да иҷа чихи гулои хушрӯ дора. Ҳамаи ҳамина аксия эълон кардаган 370 сомон. Ду курпа дора дохилишда. туҳфа мебарен, туҳфаи беҳтарин меша арусакода. Барои хитон мегирен, барои савдо мегирен. ҳатман анеми нуқтаи савдо биёен бовар кунен. Расмош гулош беяд бисёрай хубтар ки хитон омада тамошо кунен. ё ки нависен гирифтанӣ бошен, расмоша мепартоянд, интихоб кунен, доставкатон мекунанд. Бозори Корвон тарафи пажарка 7 дарвоза 8 қатор 62 контейнер даянд. Мана интихоби беҳад зиёд дар аними нуқтаи савдо. Иҷа ҳам обтовияй, ҳам дона марҳамат духтаро успед кунен, борора беҳад арзон кардаган. Ира бинен ҳамаи чӣ доранд. Як набор ёфтам то на духтаро бовар кунен, аҷоибот хушрӯвай.
ҳозир сезонаш омад. Материалаш лёна, ина лёна хатон медонен чӣ хел сабукакай пахтаги тозаяй беҳад роҳат бовар кунен тобистонда. Медонен ин комплектда чӣ дора? Курпа дора, курпаи сабукаки тобистона дора, простин дора, 4 та навлучка дора. Ҳозир расветкоша нишонтон метим. Акция рафтеста 270 сомон кардаган. Бо ива як шабинен чӣ хел хушрӯакаян, сеткачаша бинен. Туҳфаям барен, туҳфаи беҳтарин мешава. Мана расветкош ҳозир кушодагишам нишонтон метим. Материалша бинен да чӣ хел хушрӯай. Лён мана шушта истифода мебарен. Духтаро бурд мекунен. Материалда гап нест. Лёнаки фасон и ҳичи намешава. Мана марҳамат акция рафтеста дар анин нуқтаи савдо 270 сомон кардан ҳамагӣ. Ина расветкора бинен ухи чӣ хел расветкои хушрӯ дора. Бозори Корвон, тарафи Пажарка, 7 дарвоза, 8 қатор, 62 контейнер даян. Духтаро омадан натонен бинависен, хучон шумода доставка мекунанд. Расветкоша дестен чӣ хел хушрӯа. Иш 18 фасонай бовар кунен, иш 18 фасон. Мана моделакои беҳтарин бо нархи дастрас дар ин нуқтаи савдо шуморо интизорай. Як на матрасниктон ёфтам духтарако гарантияш катиам хушрӯай ки ино оба намегзаронанд. Беҳад хушрӯай. Инами чиза бисёр мепурсанд. Ҳам як одама дора, ҳам ду одама дора. Ина марамат каседа дар корай рисункаш расветкаш бисёрай бинависен доставкатон мекунанд. Як одамаш 140 сомонай. Оба намегзарона куда бигирен зурай. Ду одамаш бошад 170 сомона, 170 ам хелай духтаро ду одамаш. Ина каседа дар кор интихоб кунен. Даррава как доставкатон мекуна. Инами нуқтаи савдо бовар кунен. Борош ҳамаш эксклюзив будай. Чизое дар иҷа ҳастай дига ҷуда нест. Марамат тамошобинани азиз биёен. Бозори Корвон, тарафи Пажарка, 7 дарвоза, 8 қатор, 62 контейнер. Мана беҳад интихоби васеъ доранд. На матрасникое ки об намегзаронанд. Як одама 140 сомонай, ду одамаш 170. Ду одама 170 сомон. касе ки омада наметона, рақамҳо ҳаст дар рӯи экран, интихоб кунен, даррава как шумода доставка мекунанд. Борошон хеле зиёда дар ин навор нишон дода нашид ҳамаша, лекин шумо метавонен омада аз наздик тамошо кунен, интихоб кунен, доставкатон мекунанд. Агар ки хитон омада натонену бинависен. Ина марамат.